Маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парламони Тоҷикистон бо баргузории 129 ҷаласа ва тасвиби 828 санад, аз ҷумла 497 қонун ба кори худ хотима дод. Шукурҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон, бо ситоиш аз фаъолияти даъвати панҷуми вакилони маҷлиси намояндагон гуфт, ниҳоди зери раҳбариаш дар 5 соли фаъолият кори босамаре доштааст. Ва ман фикр мекунам ки фаъолияти мо чи аз нигоҳи қонунгузорӣ, чи намояндагӣ ва чи муносибатҳои байни парламентӣ ба талаботи парламенти касбӣ комилан ҷавобгӯ буд. Дар тӯли 5 соли фаъолият ба унвони вакилони маҷлиси намояндагон 3177 нома ва беш аз 19000 муроҷиати шифоии сокинон ворид гаштааст, ки ба қавли Шукурҷон Зуҳуров ҳамаи муроҷиатҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтаанд. Ҷаноби Зуҳуров инро далели афзоиши эътимоди мардум ба вакилони маҷлиси намояндагон номид. Аммо коршиносон мегӯянд, мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки вакилони даъвати панҷуми маҷлиси намояндагон бо райдиҳандагони худ чандон робита надоштаанд. دیدار و ملاقات هایی که در ناحیه و شهر و منطقه‌های مختلفی تاجیکستان انجام دادیم در شکل‌های گوناگون با انتخاب کنندگان از آن گواهی می‌دهد که در نتیجه بی‌فعالیتی هیئت وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی که وکالتشان به انجام می‌رسد، شهروندان تاجیکستان خیلی نگرانند، زیرا که رابطه و معامله وکیلان بعد از انتخاب در این 5 سال و 10 سال اخیر бо интихоб кунандагон аслан набудааст. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз 63 вакил иборат аст. Аз 7 ҳизби дар кишвар сабти ном шуда, 6 тои он дар маҷлиси намояндагон намояндаҳои худро доранд. Миёни 63 вакил, 51 нафари онҳо марбути ҳизби ҳокими халқии демократии Тоҷикистон аст.